Ассалому алейкум, бардор, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. агар ба шумо билетҳои арзон ба тамоми дунё фарқ надорад ба валюта сомонӣ, рубл, доллар, евро инчунин регистрация кардан дар шаҳрҳои Москва ва ҳамчунин перескат кардани граница бо самолёт ва ҳамчунин ба мошин дар кор бошад. Ба рақамҳои дар поён буда ба компания Парвоз Авиа алоқа кунед, кортон бута. Ва ширкати Шифоҳиҷома. аввали хелба барои хунукии руда, гурда, меъда, пешобдон, простатит дар як курсаш 3 пешкаш истифода бурда мешавад ва шумо агар ҳамин чиз лозим боша марҳамат муроҷиат кунед ба мутахассисои ширкати Шифофармо, ба шумо маълумотҳои бештарро дастрас менамоянд. Дар барномаи имрӯза таваҷҷӯҳ мекунем. Динамики увеличится. И перед началом лечения крайне важно, чтобы сделать МРТ, ЦНС и увидеть именно на начальном этапе перед химией, как выглядит образование сейчас. Потому что вот эти вот небольшие остаточки, они могли тоже подрасти, чтобы не было такого, что вот мы начали лечиться, потом сделали МРТ, а образование у нас большое опять, там больше, чем здешнее, да, МРТ, или здесь, здешнее. То есть мы можем сказать, что это прогрессия, но на самом деле прогрессии не было, потому что у нас не было исходного МРТ перед началом лечения, чтобы такой ситуации не возникло. Вот. Проводится химиотерапия. Хоб, салом алейкум, як бор дига шурӯъ мекунем ака. Чӣ мушкиле дорем шумо? Сабаби муроҷиат. Салому алейкум ака. Валейкум салом. Муроҷиат ман бо хотири Аллоҳ духтарчаро як бор дар Тоҷикистон операция кардем, ду бор дига дар Москва опухоль. Рассказывайте, как Первичная опухоль выглядела, вот первый опухолевый узел, второй опухолевый узел, ну и здесь тоже есть. Ну, это все один узел, просто он, видите, как из себя растет вот таким образом. После первой операции удалили нижний узел, вот здесь послеоперационные изменения и кровь немножко. Здесь второй узел, который оставался на месте, потому что за один раз не удаляется. Вот. И при втором оперативном вмешательстве вот уже мы видим, что этот узел тоже убрали. Но здесь тоже есть небольшие остаточки. Вот. По МРТ контрольной спинного мозга так. Тут у нас тоже есть подозрительные участки на вторичной очаге намекающие. Это вот на шее, что ли? Нет, получается? это грудной отдел позвоночника, спинного мозга точнее. Вот здесь узел. И такое линейное накопление контрастного вещества, которое, возможно, и сосудами может быть, но один узел нам больше подозрительный. Но тут на самом деле от этого наша тактика не меняется, потому что в таком возрасте в любом случае химия. Куҷо Дар шок бор дар хӯрдора? Тоҷикистон монда. Сируш, Аҳа. дар Сируш, дар мағзи сар. Дар мағзи сар Чанд қайнаи дихтар? як сола. Аҳа, кӯдаки майда. Хоб, дани момент дар куҷо аст? ҳоли дар момент дар Чеченем. Ай Москва операция кардем, гашта Тоҷикистон Чечен омадем. Мгм. Дар оҷа лечение кардасин шумо ки просто ҳам хел зиндагӣ мекунед? Не, просто чӣ мекунем, кор мекунем. Ман ҳамҷида як қишлоқ шуд кор мекунем, пеши худам омадикам. Аҳа. Вақт кору фаъолият дар ҳамҷо дорем, оилавӣ ҳамҷо дарем. Кӯдак овардигим, масалан лечение кардан дар кор 3 миллион мегӯянд, 18 дорем, бирои ҳамон 3 миллион и суми кам нест. Мақсади гап ки лечение кардан дар кор кӯдака тамоми ҳамқа гапам. лечение кардан ду бор дар Москва кардем. Опухоль рости қарздор шудигим. 600 қरीब 700 ҳазор қарздор шудигим. ин бародаро баъди суҳбат кардан голос монда ки мисол хай бачаи деҳотае ӯ қадар гапзанишам хуб нестае чӣ нестае, не ки мода муҳим нестае бародар инаш. Муҳим оне ки агар действителен то ба кӯмак эҳтиёҷ дорӣ ё ки надорӣ ҳамеша муҳимае. Аз ҳамин хотир мо нигоҳ намекунем дар инҷа дараҷаи барандагии шумо дар инҷа муҳим нест. Шумо муроҷиат кардем барои кӯмак. Як видео кардан мушкил нест. Хоб, аз ҳамин хотир ҳам бародарое ки тамошо мекунанд, ҳам шумо ҳам мақсад минус накунед дар суҳбат кардани ин бародар ва худи бародарам тамошо дошта бошӣ. Ягон ҷой безибиш нест. Ҳама хубе. Қарздор шудигим.
Я бор дар Тоҷикистон кардем ака. чанд қарздор шудин? Пашти 700,000. ба чӣ хеле қарзара тугур кардаистед ҳози шумо? Ҳоли ҳичи қарз ҳами ай биродиро ҳами ҳамсоё ай я ҳоҷӣ мекан ай ҳамо гирифтигим. Мақсад гуфт кай хай чӣ ба доданги ҳар моҳи мақсад доданги кор кӯ бу доданги пул. чӣ кор мекунед шумо баъд? метавонем ба Мо стройкор мекунем ака. Яъни ягон хонаи ҳамсоё пансоё дори стройкор казем. баъд ба як кортон шумо метавонед расчёт карда? Не агар чӣ бигири якҷома яъни 60-70,000 кор мекунем. Ҳамон 30 тиша 20 тиша додан мегирем. Ҳар чанд одам аст? 3 одам. 3 одам. қарзотона? оле ман суръататон тамошо дорам. чекҳои баниса ака ҳама чӣ ин документо ин дар пешум ҳама чӣ зебоша аст ҳама чиш аст. и модарзотия? Не байн як мод ҳамхеши модарзотӣ нест ака. баъд аз таваллуд шудан пайдо шудага? дар нав шидиган. ба чӣ хотир шумо вақте ки дар Тоҷикистон кардем чӣ гап шид? Дар Тоҷикистон духтарчам чише хӯрданаш мехӯрд кам мехӯрд мепартофт. Больница рафтем гуфтанд ки МРТ кардан накор. МРТ кардем диданд ки сирш гуфтанд ки ов дорам. овша операция кардем. Шум мондем шум. Ай Москва ба нархи қимат 6000 сом монда шум хиридам шум. Только шум ай Москва ака. Я шланг фақат 6000 сом ай Москва хиридем. дар ҷу бо ҳама чиш пашти 15000 сомон шуда намҷи операция ҳами хиридину пашмаку машпак бо спирту мупия ҳама чӣ да пашти ҳама кушид дар Тоҷикистон. баъди вай гуфтанд ки бо шумо опухни операция мекунед. ман дар ҳамин ҷое кор мекунам дар Чечена. ман гуфтам хай опухни операция кунем мерам ки не занг задан ки отказ кард гуфт ки врач гуфт ки мақсад дар Москва кардан накор. и опухни дар Москва мекунем. ба овардем қарз қобул кардем Москва овардем. ба хотир лечения. ҳоли дар ин момент самочувствие кӯдак чӣ хеле? я чизе дора доштум гов мол доштум чизе доштум фурӯхтум бо ҳамун там 700,000 қарз доштум пашти 700,000 1,600,000 кардем. хеле вазмин. саломати кӯдак чӣ хеле ҳозир чӣ хеле ҳис мекунад? ва бордородон ман дар видеои пешинаи дигари ҳаёти муҳоҷир ин фактира гуфтам ки мақсад чунин бемориҳое пайдо мешавад ки хеле ҳам маблағи калон дар корае ва чунин маблағҳоро бордоро шумо ба як блогер намешавад. ҳатто ҳами колера бинен вақте ки коля тоҷик вақте ки маҳбас шиданда ҳамон одамда як блогер видео кардаги нестае. мақсад толка ё ки як-ду одами ҳаромхӯрое ки видео кардан толка ва ё видео кардаги нестанд. яъне ки ҳамон видео як мисли чиворе бугум чӣ мешавад ку тренд ворӣ мешавад ку ҳамхел талаб кардан ки касе ки дар ҳамин бора видео мекунад ҳамин картҳои ҳамонро им менамонанд барои сум ҷамъ кардан. мақсад чандин блогерҳои кора кардагианд. аз ҳамин хотир ин хеле мушкилиҳое ки шумо дошта бошед агар действительно мисол ба чунин маблағи калон ниёз дошта бошед як блогер қати шумо ин кора карда наметавонед. чандин блогер дар коре ки ин хеле маблағҳоро ҷамъ кунед шумо. ва албатта ин гапи ман маънои ӯро надорад ки мо рад кардем намекунем ки шумо дестин аллакай видео баромадаги аллакай видео рафтест хеле беҳбудӣ шида буд хеле хушвақ шида буд. пашти 1,5 дар пеш ман
خیلی خوشوقت شدیم کم ولی فریده سعی میگن که تسترک لیچین کردن نکن تست میگه که مثلا یک کورس اگر کنن میگه یک کورس لیچین میکنه اگر барахтар کنن میگه یک کورس میکنه اگر دیر شد و دو کورس میشه با شما نگروست میگه پول با هم زیاد میره бале химиотерапия айруи курсиш мере мега ина як курсиши мега яке буру сбашу иншалло ба амри худо соз шувам як курс дам масалан як курсда тамом лечение мега дальше накинем фаҳмо хай мо ҳаракат ча мекунем баракат ча аллоҳ интизор мешему лекин ҳамон қадаре ки опити ки хидмат дорум мисол дар канала ман медонам ин ба канали ман намешава ин обши суми шумо ҷамъ шида наметона но мо ҳаракат мекунем масалан ман шуморо кортона рад намекунам мекунем видео мушкил нестай аллакай уже видео кардесем масалан сабти суҳбатмон рафтесай ира ма барнома мекунам мушкил нест лекин сум хеле калонай барои канали ман ин сум хеле калонай дига одуборам чӣ кардагим иншалло гуфтам ки ман гуфтам ки масалан пули калон ба хотири аллоҳ гуфтам дар каналҳо бимонед гуфтам масалан ман дар ҳамҷин дига қарз дорум мегӯям дига агон вайран нестай масалан гудак ба хотири ҳамин гудак чӣ кинем гуфтам майли гуфтам ҳоли атен надодем бале хуб инами видеорам кадом блогере ки агар тамошо кардаиста боша ё ки ягон каси дигаам ма жалоб намезанам права метавонем бигирем паҳн кунем агар ягон блогер дигаам ки мисол баромада ку буга ки мисол вақт надорем ё ки ягон чи дига ҳамин видеое ки химон агар баромадагӣ боша то момента метавонем бирасонемшон ки видеои шумо аллакай ҳаст метавонанд ҳама видеоро гирифта паҳн кунанд без разница барое ки ҳамун картаи хитона ман мемонам дар видео ҳамун картаи хитона як чие дига изменид намешавад ав ягон блогере ки дига ки бо ягон шулимулӣ кунам ягон карта партаи дига буга мемонем оёда хубтараш муроҷиат накунем тари блогерда хуб ака гап нестай мо навбат даста нози бисёрай мисол маам нигоҳ мекунем по порядка вақту соати навбати видеотон омад шумо карта партаама чира тайёра мондан бигирен навбату рӯз соатиш омад ман шуморо пешакӣ хабар мекунам ки фалон соат видеотон мебарояд ягон чи дига бо гуфтанӣ агар боше нака илова карданӣ бошин гап занем ака ке мо карта дорам рости регистрация дар ҷини дорам пашти якним соши дар ҳамҷим ака аймо октябр якним соши дар ҳамҷим прописка надорам прописка ва ягон мушкилӣ мекунад барои карта мушкиле ки карта масалан ай москва тағоим гирифтига дар дасти химай карта карта дар дасти химай масалан дар номи худум нестад ай тағоимай масалан ай москва вақте духтурам операция карданда картаро гирифта дар мудрой карига ба дасти зинам кор мекунад охи карта карта дар дасти химай ҳама дар телефон худум запис карига мақсад ки фақат ба номтон неста пушти карта натова пушти карта натова ана мақсад ки дар номи хитон неста не ки ай хитон всё идамо мушкил нест аммо ай хитон ки боша хитон ки истифода барем фарқ надорад тамом ака мемонемша рақамҳои телефоне ки дар ҳамун карта пайваст кардага ҳамун рақамҳоро ва ба номи кияй менависем ака дамо вақту соаташ ки омад мо видеотаро мебароем ака хабартон метем мушкил нест иншалло ном ҳаст шарипов ибодулло меравад ҳамфамилист буда ибо фатима хуб акаҷон аллоҳ шифоти агар ягон чи илова боша гуфтан гап занен агар набоша ҷамъбастиш мекунем акаҷон ба хотири аллоҳ тестрак шу ки масалан ҳамун кумеги личени як тестрак шу мақсад хубтар мешава гуфтам қадар пул илёҷ неста гуфт ки хай мақсад дар граждани тоҷикистоне бисёр платная гуфт 100% мақсад платная и граждани тоҷикистон россия мешиди дига гап ака бо хотири аллоҳ масалан фонди президентский чечения чӣ кардем муроҷиат кардем ки масалан мара 3 миллион гуфтесан гуфт ки иншоалло гуфт 1 миллионши метавем гуфт 1 миллионши мақсад метавем хайр мекунам 2 миллион дига дар кора
2 миллион 1 миллион ши гуфт ки мақсад мо метавонем гуфт куҷои кудом баниста рафтед гуфт мепартонам баниста. хуб агар ма фикр кунем агар 1 миллион дигарам агар шумо аз видео ҷамъ кунен 1 миллион дига оятиян уже метонем ки ба фикр мекунем ки уже оператсияро сар карда уже метонем Но меши химиотерапия бимонад. уже сарш кунем кора сар кунем агар 2 миллионш ки тайёр боша. хуб ака мушкил нест мо ҳаракат мекунем бо шумо дидан бигирем барои хотире ки ба як канали ман ин намешавад ҳамаш инам медонам ноумед намекунам не ки як чиз фактайда ман ина медонам ки ба як канали ман ин кор буд намешава бо ҳаракат кунем мисол дига блогерҳо ам бошанд масалан дидан бигирем ҳаматарафа агар шава мешава ҳаматарафа ҷамъ кунанд мешава иншалло ку бо чӣ мекунем занг мезанем чун ягон таври норашона бикавм. хуб иншалло хуб гап нест Бохотири ака Аллоҳ. аллоҳ шифотия обод бошен чеки баниста аст чӣ зебо ма ҳама чӣ дорам ҳамааш дар пешм. ҳамаево ҳатман лозим ама дар рои кунен ё вай рои кардагиҳотонам дидам ҳатман вай дар болои экран мебиёяд барои тасдиқи кортон Чеки баниста ҳама чиш аст заключени бо хотири Аллоҳ ака ёрдам кун иншалло. гап нест Аллоҳ Гап нест. хуб акаҷон гап нест мо записона гирифтем барномаро ки съёмка кардам асад записона маиҷа гирифтагим бо барнома ма худам шита бо гап мезанам бо ма давҷа гапҳои худма бо хуш мекунам бо ма гап мезанам дар ин бора. хуб ака основной суҳбат бо шумо буд ман ина гирифтам далша кори мо кори технически тарафош мондагия. хуб ака гап нест аллоҳ нигаҳбон боша ака. майра шумоям Аллоҳ нигаҳбон. хуб ака Ҳазор раҳмат. панои худо. хуб Аллоҳ. инам хеле бародаро касе ки чӣ қадаре ки метона ин бародарро кӯмак мекунем ҳама каса дар як ҷоягӣ бо шумо ва касе ки наметона просто видеоро ба як кас поделиться кардан ё ин ки як лайк мондан сабаб мешавад ки як кас дигар ҳам мебинад турам сабаб мешавад ки ин одам мушкилиш бартараф хоҳад шуд ба хости Аллоҳ албатта ки так что фикр хатон дар комментария бинависен дар ин бора чӣ гуфтанин лайк мондана фаромӯш накунен ҳамада хайр то видеоҳои оянда.